президенти ҷумҳурии Тоҷикистон соли таваллуд ва дар куҷо? 5 октябр соли 1952 дар шаҳри Дағара ба дунё омадааст. офарин. Шумо номатон Савира кадом мактаб? 55. се савол медиҳем. Агар ба ҳар се савол ҷавоб додед, ҳар як савол 10 сомонӣ ва корт тӯҳфа аз Kidley Land ки як рӯзи дароз метавонед дар он ҷо дам бигиред. Тайёред? Бале. ва дуюм саволи мо, кай ба вазифаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин шуданд? 6 ноябри 1994. офарин, ташаккур. ва сеюм саволи мо, номи пурраи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон? Асосидори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Роҳбон. офарин. ва як саволи дига иловагӣ метиҳем. Чанд фарзанд доранд? 9 фарзанд, 2 писар, 7 духтар. офарин. ба шумо муваффақият ва сарбаландӣ. ба ҳамаи саволи мо ҷавоб додед ва ин тӯҳфа корт аз Kidley Land, як рӯзи дароз тӯҳфа ва ин 30 сомони дигар ба шумо мукофот дода мешавад. марҳамат. ба шумо муваффақият ва сарбаландӣ. Тоҷикистон. офарин.